дар доираи тадбирҳои созандагӣ ба истиқболи сазовори ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ҷамъияти деҳоти Кангурти ноҳияи Темурмалик то имрӯз 22 километр роҳҳои мошингарди маҳаллӣ таъмиру мунфарш гардиданд ки дар ин тадбир саҳми сокинону соҳибкорон назаррас мебошад. роҳи байни деҳаҳои гузаритор ва оби ширин ки солиёни зиёд таъмирталаб буду сокинон барои рафту омад мушкилӣ доштанд аз ҷониби соҳибкорону шахсони саховатпеша аз навсозӣ гардид. дар тамоми гӯшаву канори ҷумҳурии Тоҷикистони азизамон корҳои бунёдкорӣ, ободонӣ, созандагӣ ҳамарӯза идома дорад ва имрӯз мо тасмим гирифтем ки як роҳи валангоре ки дар дохили ҳамин деҳоти мо буд дар масофаи 1 километр 200 метр асфалтбоз кунем то ин ки шароити рафту омади ҳамин мардум беҳтар гардад. боз нақша дорем ки дар оянда барои бунёдкориву созандагӣ дар деҳоти ҷамоати Кангурт чӣ имконияте ки дорем ҳиссаи худро бигузорем. барои монеа нашудан ба рафту омади сокинон ва осеб нарасидан ба роҳҳои мошингард дар фасли гармо аз тарафи мошинҳои боркаш корҳои мунфаршкунӣ дар деҳоти Кангурт шабона гузаронида шуд. дар корҳои мунфаршкунии роҳи мазкур техника ва механизмҳои муосири роҳсозӣ ҷалб гардида мутахассисон дар муддати кӯтоҳ ва бо сифати баланд ин тадбирро ба анҷом расониданд. дар баробари мутахассисони соҳаи роҳсозӣ ҳамзамон сокинон низ ба ҳашар баромада дар ин тадбири нек саҳми худро гузоштанд. ба ин монанд корҳои ободониву созандагӣ дар 15 деҳаи ҷамъияти деҳоти Кангурт бо маром идома дошта саҳми сокинону соҳибкоронро масъулин назаррас меҳисобанд. бо аз навсозӣ гардидани ин роҳҳо ва чароғонкунии кӯчаҳо сокинони деҳоти Кангурт дар ҳамбастагӣ бо мақомоти давлатӣ иншооти зарурии иҷтимоиро бунёд намуда инфрасохтори заруриро дар деҳот таъмин менамоянд. Салоҳиддини Неъмат, Зақубек Абдурахмон, ноҳияи Темурмалик, Ахбор.